ассалому алайкум аки ғазалшо. Розентинҷа шумо табрик мекунем. Имрӯз гӯштин шид дар шаҳри Турсунзода ҷамоати Работ шоҳҷоиза бурд кард аки ғазалшо. Ана дар болош мо яка ана мисали ана кадомш маъқул яка ята падарка мекунем саларкагиай 7 кубай асп барои замин мо оптовия аст оптовия метим барои шумо падарка мекунем. Кадомш маъқул бошад кадомша мегӯен ака ише раҳмати калом ба акаки имрӯз моро қадрдонӣ кард. ин имрӯз дар ноҳияи Турсунзода ки гӯштинги миллӣ гӯштингирӣ буд соҳиби шоҳҷоиза шудем. Мана имрӯз ака ба мо як грабилка туҳфа кард. бисёр миннатдор ва аз ҳамаи ва хоҷагидоро аз ҳамаи заминдоро агар касе дар кор бошад хеле грабилкаҳо марҳамат ба ака нархи оптовия ҳам астай мақсад арзон ай ҳама ҷода метиятон касе дар кора марҳамат акада муроҷиат кунед. раҳмат ака.